русия шаҳрвандии тоҷиконро бекор мекунад. иззат амон дар душанбе, посбонӣ ва режими бехатар. дар маркази Тошкент такбирҳо садо доданд. мақомоти русия зодаи дигари тоҷикистонро аз шаҳрвандии русия маҳрум ва аз кишвар хориҷ кард. воизи маъруфи тоҷик Саид Нуриддин Розиқов, маъруф бо номи эшони Саид Нуриддин, ки беш аз 20 сол дар ноҳияи Рижевский вилояти Свердловск зиндагӣ мекард, ахиран ба Тоҷикистон ронда шуд. дар ин бора Радиои Озодӣ бо истинод ба хешовандони воиз менависад: падарам ба таври ниҳонӣ 4 рӯз қабл нопадид шуд. як марди ношинос худро мансабдори ҳукумати ноҳия шинос карда, ӯро ба мақомот даъват кард. падарам ҳамзамон либосашро пӯшида ба мақомот рафт. рӯзи дигар мо фаҳмидем, ки ӯ аллакай дар Тоҷикистон аст, гуфт писари воиз Муҳаммад Розиқов ба хабарнигорон. чанде пеш аз он додгоҳи ноҳияи Ржевский аризаи Саид Нуриддинро дар бораи барқарор кардани шаҳрвандии Федератсияи Русия қонеъ кард. мақомоти маҳаллӣ бояд шиносномаи қаблан аз ӯ мусодирашударо бармегардонид. дар Тоҷикистон алайҳи эшони Саид Нуриддин парвандаи ҷиноӣ боз шудааст ва кормандони Кумитаи давлатии амнияти миллӣ корҳои тафтишотӣ мебаранд. ёдрас мекунем, ки ин дуввумин ҳолати бекор кардани шаҳрвандии Русия ва рабуда шудани ходимони ҷамъиятии тоҷик дар чанд рӯзи охир мебошад. чанд рӯз қабл мақомоти Русия бо дархости Тоҷикистон ҳомии ҳуқуқи инсон Иззат Амонро бидуни асос аз шаҳрвандии Русия маҳрум сохта ба Тоҷикистон боздод кард. тамошо мекунед, мутмаин бошед, ки ман дигар дар территорияи Москва ва территорияи вазъи истирдод ба Тоҷикистон ва боздошти минбаъдаи ҳомии ҳуқуқи маъруфи тоҷик Иззат Амон ҷомеаи Тоҷикистонро ба шӯр овард. дар тамоми платформаи сегментии тоҷикии шабакаҳои иҷтимоӣ мардум аз чунин корҳои мақомоти Тоҷикистон изҳори норозигӣ мекунанд ва талаб мекунанд, ки ҳомии ҳуқуқ фавран озод карда шавад. танҳо баромада бигӯяд, ки ман дар ана ҳамин лаҳзаи мушкилоти зиндагиам, ки нони хӯрдан надоштам, аз Иззат Амон кӯмак гирифтам. ҳама фаъолони маъруфи тоҷик ва инчунин мухолифини дар хориҷа буда бо муроҷиатҳои видеоӣ бо талаби раҳоии ҳимоятгар муроҷиат карданд. инчунин беш аз 100 видео бо талаботҳои монанд аз шаҳрвандони оддии Тоҷикистон нашр шудааст. манбаъҳои хабарҳо дар Душанбе иттилоъ медиҳанд, ки мақомоти шаҳр дар робита бо эътирозҳои эҳтимолии мардум режими шадиди амниятӣ ҷорӣ карданд. нерӯҳои амниятӣ дар кӯчаҳои шаҳр шабонарӯз посбонӣ мекунанд. ёдрас мекунем, ки рӯзи 25 март аввалин гузоришҳо дар бораи рабуда шудани Иззат Амон аз ҷониби полиси Русия пайдо шуд ва намояндагони расмии Вазорати корҳои дохилии Федератсияи Русия ҳангоми пурсуҷӯи хешовандон ва дӯстони ҳимоятгар изҳор намуданд, ки дар бораи боздошти ӯ ҳеҷ маълумоте надоштанд. рӯзи 26 март Вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон хабар медиҳад, ки нисбати Иззат Амон бо иттиҳоми қаллобӣ парвандаи ҷиноӣ боз шудааст. маълумоти дахлдор дар сомонаи Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон нашр шудааст. хабар дода мешавад, ки Холов Иззатулло Амонович гӯё аз як сокини ноҳияи Восеъ Бобоҷон Шарипов 40,000 рубл ва $1,000 амрикоӣ барои мусоидат дар озодӣ аз ҳабси бародари Бобоҷон Ҳасан Шарипов гирифтааст. аммо Холов дар ягон тафтишот иштирок накардааст, чораҳо наандешидааст ва барои ҳимояи Шарипов Ҳасан ягон чораи надидааст ва ё ёрии ҳуқуқӣ накардааст. Вазорати корҳои дохилӣ инчунин қайд мекунад, ки Холов маблағҳои бо роҳи қаллобӣ ба даст овардашударо ба мақсадҳои худ истифода бурда ба шаҳрванд Бобоҷон Шарипов зарари моддӣ расонидааст. рӯзи 27 март Вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон низ хабар додааст, ки Иззат Амон тибқи қарори додгоҳи Тверскои шаҳри Москва барои вайрон кардани қоидаҳои будубош дар ин кишвар ва гирифтани ғайриқонунии шаҳрвандии Русия аз Русия хориҷ карда шудааст ва пас аз он ӯ дар Душанбе бо иттиҳоми қаллобӣ боздошт гардид. рӯзноманигори маъруфи Русия Максим Шевченко дар стрими худ чунин амалҳои мақомоти Русияро бедодгарии воқеӣ номид. Где он, надо сказать, что Иззат Амон закончил дипакадемию, защитил в России диссертацию, имел российское гражданство с 96 года, жил в России, не тужил,
имел тут детей, семью, дети, жена, российские граждане, у него все живут, это не имеет значения. Какой-нибудь мент может взять твой паспорт российский со всем этим гербом, плюнуть на него, разорвать его и за 3 дня отправить тебя туда, где тебя, скорее всего, ждет расправа. А так из-за того ОМОН знаю, мне тоже помогла за деньгами, за питание, когда вирус здесь был. блогери тоҷик аз шаҳри душанбе абдуллоҳ аббосов ин вазъро чунин шарҳ дод. Иззат Амон сиёсатмадор набуд, узви ягон ҳаракат ва ё ҳизби мухолифин ҳам набуд. Ӯ танҳо дар соҳаи ҳифзи ҳуқуқи башар фаъолият мекард, ба муҳоҷирони меҳнати тоҷик кӯмак мекард, чӣ дар соҳаи ҳуқуқӣ бошад ва чӣ кӯмаки моддӣ ҳам бошад. хусусан дар замони ҷорӣ шудани карантин дар Русия муҳоҷирони меҳнатӣ ба ин шоҳид ҳастанд. вале вақтҳои охир ӯ режимро танқид мекард, ба мардум муроҷиат мекард, то мардум ба худсарии режим нисбати онҳо хомӯш набошанд ва риояи ҳуқуқҳои онҳоро талаб мекард. вале вақтҳои охир ӯ режимро танқид мекард, ба мардум муроҷиат мекард, то мардум ба худсарии режим нисбати онҳо хомӯш набошанд, риояи ҳуқуқҳои онҳоро талаб мекард. албатта режими имрӯзаи Тоҷикистон шахсиятҳоеро ки чун Иззат Амон ҳастанд барои худ таҳдид медонад. ӯ дар байни тоҷикон, хусусан дар байни муҳоҷирони меҳнатӣ ки даврҳои охир чунончи мебинем хеле ва хеле дар сиёсат фаъол гаштаанд, нуфуз ва эҳтиром дорад. кӯшишҳои мақомоти Русия бошад дар ин ҳолате ки эҳсосотҳои эҳтирозӣ шиддат гирифта истодааст дар тамоми қаламрави давлатҳои собиқшӯравӣ фаҳмост. зеро маҳз Кремл режимҳои ҳукмравои кишварҳои Осиёи марказӣ ва тамоми фазои пасушӯравиро ҳимоят ва дастгирӣ мекунад. ҷониби Русия ҳамеша шахсони носозгорро ба режимҳои кишварҳои худ ирсол мекунад. чанд тани аз Ӯзбекистон рабуда ва пинҳонӣ бароварда шуданд, чанд нафари дигар аз Тоҷикистон. чанди қабл фаъоли тоҷик Шобуддин Бадаловро ба режими Тоҷикистон боздод карданд. инчунин рабуда шудани фаъоли дигар Шарофиддин Гадоевро ҳам зикр кунем мешавад дар инҷо. باید اتحاد کنیم، باید متحد باشیم، باید دست یکدیگر بگیریم. التماس نگذاریم که ملت تلف یابد. ملت دارد از گرسنگی تلف یابد. рӯзи 28 март дар маркази Тошканд дар хиёбони Амир Темур ҳодисае рух дод ки бино ба гузоришҳои расонаҳо мухлисони аниматсионии ҷопонӣ ва мусиқии Корея бо ҳамроҳии баъзе ҷонибдорони ЛГБТ ҷамъ омаданд. гурӯҳи ҷавонмардон кӯшиш карданд ки ин издиҳомро пароканда кунанд. дар натиҷа задухӯрд рух дод. дар шабакаҳои иҷтимоӣ наворҳои видеоӣ нашр шуданд ки чӣ гуна кормандони полис баъзе ҷавононро дар ҷои ҳодиса боздошт мекунад ва инчунин садоҳои такбир низ ба гӯш мерасад. Последнее время активист социальных сетей, гражданин Бозоров Миразис, рӯзи 29 март хадомати матбуоти вазорати корҳои дохилии Ӯзбекистон навори видеоиро шарҳ дода изҳор намуданд ки блогер Миразис Бозоров ки намояндаи ЛГБТ аст, дар ин ҳодиса ҳамчун иғвогар айбдор дониста шудааст. дар навори видеои ки 5 дақиқа тӯл кашидааст, гуфта мешавад ки Бозоров борҳо мардумро бо самти ғайримуқаррарӣ ба тазоҳуроти оммавӣ дар масҷиди Хастимом ва назди майдони Амир Темури Тошканд даъват кардааст. ғайр аз он блогер тавре ки дар вазорати корҳои дохилӣ таъкид карданд, рафтори бадахлоқии худро ва беэътиноияшро нисбат ба қоидаҳои ҷомеа тавассути шабакаҳои иҷтимоӣ бо истифода аз хулқи таҳқиромез ва пасзананда ки хилофи фарҳанги миллӣ мебошад борҳо намоиш дода буд. дар натиҷа рӯзи 28 март гурӯҳе аз шаҳрвандон ки муроҷиатҳои онҳоро таҳқири шаъну эътибори худ донистанд, дар майдони Амир Темур ҷамъ омада изҳори ақида ва мавқеи шаҳрвандии худро нисбати он баён карданд. ин гурӯҳи одамон бетартибӣ карданд, ба амнияти мардум таҳдид пайдо шуд. тадбирҳои хушунатомези мақомоти ҳифзи ҳуқуқ бетартибиҳоро бартараф карданд. шахсоне ки қонуншиканӣ содир намуданд боздошт гардиданд. Xullas, unda olib qaraydigan bo'lsak, o'sha yerga chiqqan bolalarni hammasi Фазлиддин Парпиев, собиқ имом-хатиби масҷиди ҷомеаи Оминнаи шаҳри Тошканд, дар паёми видеои худ дар бораи ин вазъ ибрози назар кард.
чаро ҷавононе боздошт шуданд ки мавқеи худро дар бораи ғайри мақбул будани паҳни ғояҳои ҳамҷинсгароӣ дар ҷомеаи Ӯзбекистон иброз доштанд ва аз тарафи дигар касе боздошт нашудааст, дар ҳоле ки амали онҳо аз ҷониби мақомот ғайриқонунӣ ҳисобида шуд. мусулмон бояд нисбати чизҳое ки дини мо ғайри мақбул гуфтааст мавқеи қатъӣ дошта бошад, зеро ислом ба ин даъват мекунад, гуфт ӯ. Чима босиб olib ketyapti? Avtobusga bosib olib ketdi. коршиносон қайд мекунанд ки дар байни халқҳои осиёи марказӣ пайдоиши афроде ки ақидаҳои мухолифи ислом ва фарҳанги он халқҳоро доранд ва муносибатҳои ғайримуқаррарӣ барои ин минтақаро амалӣ мегардонанд натиҷаи сиёсати дарозмуддати пешгирифтаи мақомот мебошад. Kitobimizdan arab tili bilan o'qiymiz, boshqa narsa o'qimaymiz. Manda mana манъ кардани ҳама гуна фаъолиятҳои исломӣ ва таблиғоти зидди исломӣ, ҷорӣ кардани ғояҳои дунявият ва миллатгароӣ дар муассисаҳои таълимӣ ва васоити ахбори омма, инчунин кушодани дарҳо барои лоиҳаҳои фарҳангию маърифатии Русия ва Ғарб дар баробари дастрасии васеъи насли ҷавонон ба интернет ҳамчун омилҳои асосӣ ба ҳисоб мераванд. Мам, кто вам сказал, что ер балдар бояганда ол ерсі деп? Кім айтты қыздар ғана боянады деп, мам? Откуда вы вообще придумали вообще? Кім айтты, мам? Қазақ мұсылман болғаннан кейін ешкім көзінде бояған. Какой казах, мам? Какой мусульман, мам? Ержан. Меня зовут не Ержан, мам, меня зовут Димаш. Я не мусульман, мам.